Элен духтарако созаи назаин саломатиё хуба ина хушхабар. Касе ки мехост Москва доставка боша, марҳамат то бозори Садовода карго кати равон мекунем. Як рӯз да мерава мераса карго кати равонтон мекунанд. Тамошо бино бо нархи арзон доставкашам хичамин ами паплинакора дестен чихе паплинои дусангаи фасони хушру 3D ҳози беҳад хушру гирифтесиян иёра и гилора бинен хучихе гилои навинка омадагай 80 сомон як либосуш доставка аз ду либос болояй. Ина марҳамат тамошо бино бинен чихе хушру чаян диден ҳам қагилои фасон бисёр омадагай ҳамаи ҳамино 80 сомон шидагай сангдори фасон ду намуд санг задагӣ 80 сомон доставка аз ду либос болояй. Дӯстони азиз мана марҳамат интихоб кунен дар равакак шумо да равон кунанд. Мана ҳамаи гилош гилои фасонай ҳамаи гилош гилои хушрӯай ира бинен охе чихе фасон ҳози ҳамаи нами наму 3D мепурса ина 3Dшам ҳастай дубайскишам ҳастай хулас мана нигоҳ кунен духтарако хулас кадомиша ки мегирен ку рақамашон аст дар рӯи экран муроҷиатшон кунен пура мефаҳмонанд тона доставкатона равон мекунанд. Мана диден барои савдо мегирен медонам ки бисёриҳо мепурсанд ай Россия мана духтарако дига имконияти беҳтарин чизе хоҳен инами хоҳарак да бинависен шумо да равон мекунанд тариқи карго то Садовода бурда бортона мерасонанд. Мана як суткада як рӯз да будай диден доставкашон чихе доставкаи зуд чихе доставкаи нақс мана мақсад соқ саломат мегира ина диден духтарако гили кабутакай бурак нишон чен ина гили кабутак духтарако мана диден чихе гили необычнини сабзакшам хушру тофта мана минам хеле гилои калон мехоҳанд бисёриё марҳамат ина омадагиай гил бисёр омадагиай духтарако нархи шок дидена 3D-ои фасон 80 сомон сангош катиай мана марҳамат метавонен интихоб кунен ина касе ки мехоҳад нихе чорнабели нишам аста ишам хушру хулас ҳамаш фасон ина садбарга бинен вай ира бинен духтарако ҳамаш бори новинка 1000 намуд гил омадагиай духтаро и фиолетовишам хушру будая садбарга диден духтаро иш дига хулоса аҷоибот бо нархи дастрас марҳамат рақамо ҳаст бинависен бо шумо да мефаҳмонанд. Ана иноям ҳамун нархана ана меоям акция шидагиай духтаро доинган духтарако мана марҳамат метавонен аз и доингоям бо ҳамин нарх харидорӣ кунед ду намуд санг задагиай 80 ҳобо 10 намуди дигар бо меша дуруст пас хулоса 80 сомон як либосаш. Барои маълумоти бештар рақамошон ҳаст нависен муроҷиат кунен бо мефаҳмонанд тона гила диден як тай ба фикрам ду тай қамондагиай адорен хулоса ҳастай.